бародаро, ғалабаи ин ду шермарди ватана, яке Муҳаммад Наимова, яке Лоиқ Раҷабова, ба шумо табрику таҳният мегӯям ва дар симои шумо тамоми Тоҷикистони азизу сарбуланд ма ба ин рӯзи фархонда табрику таҳният мегӯям ва хоҳони он ҳастам, ки доимо ҳам шермардони ватан парчами Тоҷикистони азиза дар қуллаҳои баландтарин парафшон кунанд. номи Тоҷикистонро, миллати тоҷика, миллати мусалмони худмонро дар арсаи байналмилалӣ баланду баландтар бардорану худои меҳрубон доим дӯст бошем, доим бародар бошем ва фурсатро ғанимат дониста ба ин модари меҳрубон, ки чунин фарзандо тарбия кардааст, ба шуморам табрику таҳният мегӯям ва хоҳони он ҳастам, ки дигар мардуми сарбаланди Тоҷикистони азизам айн шермардони ватан биомӯзанд ва ибрат бигиранд. Тоҷикистони азизам ба пеш, боз ҳам ба пеш.